аз шурӯи рақобати мазкур суруди миллии Тоҷикистон садо медиҳад. хоҳишмандам аз ҷойи худ боло шавед. ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футболи меҳан. Садои моро аз варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор мешунавед, ки дар ин макон рақобати даври даҳуми лигаи олии мамлакат оид ба футбол миёни дастаҳои Истиқлол ва Равшани Зафаробод баргузор мегардад. ва шораи ин бозӣ ҳастам, тамошобинони азиз, меровари кишвар. Ин даври аввалин аст дар марҳилаи дуюми чемпионат, чун як марҳилаи мусобиқот аз 9 давр иборат аст. хуб, дар даври гузашта, дар даври нуҳум дастаҳо бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд ва дар он дидор бо ҳисоби 4-0 Истиқлол тавонист ки Равшани Зафарободро дар сафар шикаст бидиҳад ва ҳамин тариқ бо гузашти чанд рӯз онҳо боз бо ҳам рӯбарӯ мешаванд. ҳайати асли дастаҳо ба мо шумо нишон дада мешавад ки имрӯз дастаи Истиқлол бо тартиби 3-3-2-2 дар майдон ҳунарнамоӣ мекунад. албатта капитани даста Аҳтам Назаров аст ва биёед муфассал ҳайати дастаи Истиқлолро ба шумо маърифӣ созам. дарвозабон рақами 1 аст Рустам Ятимов, рақами 23 Алиҷони Кароматлозода, 44 Никита Чичерин, 17 Владислав Касминин, 19 капитани даста Аҳтам Назаров. рақами 7 хаттини муҳофиза Муҳаммаҷон Раҳимов, 77 Муҳаммад Исоев, 84 Ислом Зоиров, 70 Шаҳром Сулаймонов ва дар хатти ҳуҷум бошад Рустам Соиров рақами 9 ва 11 бошад Шервонӣ Мабадшоев. сармураббии дастаи Истиқлол Виталий Левченко ба ҳисоб меравад. ҳайати дастаи Равшани Зафаробод меҳмонони имрӯза ба таври зайл аст. дарвозабон рақами 35 Муҳриддин Ахмедов, муҳофизатгарон 21 Умед Одинаев, 4 Эраҷ Раҷабов, 17 Мавлонҷон Исмоилов, 22 бошад Манучер Ахмедов. нимуҳофизатгарон 27 Беҳрӯз Дустмуродов, 8 капитани даста Хурсанмурод Ҷумаев, рақами 2 Зуфарҷон Акбаралиев ва рақами 7 бошад Азимҷон Мавлонов. ҳамлаварон 18 Ҷаҳонгир Алиев ва 11 бошад Бахтиёр Зарипов. сармураббии даста Назиршо Ризомов ба ҳисоб меравад ки ҷойгузини Раҳматулло Фузайлов гардид. Раҳматулло Фузайлов чанда пеш эълон гардид ки тарки вазифаи сармураббии дастаи Равшани Зафарободро кардааст ва ба ҷои ӯ собиқ сармураббии дастаи Душанбе Назиршо Ризомов таъин гардид. бозии имрӯзаро ситоди доварон бо сардории Сайвали Турдиев ҳакам менамояд. дар канорҳо Ҷурабек Содиқов ва Комил Раҳмонов кор мебаранд. довари захираӣ бошад Рустам Нурматов аст. ҳама чӣ барои оғози ин рақобат омода аст. зери нурҳои гарми офтобӣ дастаҳо дар майдон бозӣ мекунанд. чун медонем дар шаҳри Ҳисор чамани сунъӣ аст ва дар ҳарорати гарм албатта ба футболбозон бисёр мушкил аст бозӣ кардан. аз ҳамин лиҳоз ҳам омодагии ҷисмонии бозигарон метавонад ки ба мадди аввал ва нақши асосӣ дошта бошад. вазъият чунин аст дар
ҷадвали умумии мусобиқаи лигаи олии Тоҷикистон. Равшани Зафаробод бо гузашти 9 давр заифтарин дастамаи ба ҳисоб меравад. дар зинаи даҳум қарор дорад. дар 9 рақобат онҳо 1 пирӯзӣ доранд, 3 мусовӣ ва 5 бохт. ҳамин тариқ 6 имтиёз онҳо ба даст овардаанд. дастаи Истиқлол бошад сабабе ки дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳои Осиё ҳунарнамоӣ дошт ва дар оғози мавсим дар Лигаи Олии мамлакат бозиҳои худро барпо накарда бурд. Ҳамагӣ 4 бозиҳо гузарондааст халост ва дар ин 4 бозӣ 2 пирӯзӣ ва 2 мусовӣ дорад. Барсро дар зинаи панҷум ҷой гирифтааст ва агар ки дар бозиҳои минбаъдаи худ ки ба таъхир гузошта шудаанд аз сабаби иштироки даста дар Лигаи Чемпионҳо имтиёзҳои заруриро ба даст биёрад, пас метавонад ки пешсафии худро дар ҷадвал таъмин кунад. айни замон пешсафи ҷадвал дастаи хатлони бохтар ба ҳисоб меравад ки дар 8 бозии худ даста тавонистааст 5 пирӯзӣ ва 3 мусовиро ба қайд бигирад. дар умум 18 имтиёз. партоби тӯб ба ҷаримагоҳ, вазъият бартараф карда мешавад. дар доираи ин давр аллакай 2 бозӣ баргузор гардид. ин бозии охирин аст. айни замон зеро ки дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва хуҷанд иштирок надоранд дар бозиҳои тақвимӣ, зеро ки онҳо дар марҳилаи гурӯҳи ҷоми конфедератсияи футболи Осиё баромад доранд. КМВ дар душанбе, дастаи хуҷанд бошад дар Қирғизистон. албатта бозиҳои муҳимро пуштсар карда истодаанд. аз ҳамин лиҳоз ҳам бозиҳо бо иштироки ин дастаҳо ба таъхир гузошта шудаанду дар рӯзҳои дигар баргузор мегарданд. ҳуҷуми дастаи Равшани Зафаробод, Хурсамурод Ҷумаев, пас ба канори рости майдон, ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ. Рустам Ятимов осон тӯбро ба даст мегирад. дар рақобати гузашта ки бо ҳисоби 4-0 Истиқлол ба Равшани Зафаробод пирӯзӣ ба даст овард, як голи бениҳоят зебо ба самар расонида шуд. Алиҷони Кароматуллозода дар ҳамон вохӯрӣ бо усули бисиклета ё бо усули пуштнокӣ топ хӯрда зарба заду албатта яке аз голҳоро ба қайд гирифт. ва бояд гуфт ки дар ҳамон дидор Шервони Мабадшоев, Алиҷони Кароматуллозода ва Рустам Соиров як голи заданд. як голи дигарро бошад собиқ муҳофизатгари Истиқлол ва собиқ бозингари мунтахаби Тоҷикистон ки феълан дар дастаи Равшани Зафаробод баромад мекунад, Эраҷ Раҷабов тасодуфан вориди дарвозаи дастаи худ гардонд. пас аз тағйирот дар курсии сармураббигии дастаи Равшани Зафаробод, албатта хоҳем дид ки барои Назиршори Зумов чӣ қадар вақт лозим мешавад то ки бози дастаро хубтар кунанду Равшани Зафарободе ки аввалин бор дар таърихи ҷавони худ ба Лигаи Олӣ рохат пайдо кардааст, бо гузашти як мавсим дубора ба Лигаи аввал бар нагардад. Ахтам Назаров, пас ба Алиҷони Кароматуллозода. Алиҷон ба пешҳаракат мекунад. Муҳаммадҷон Раҳимов, Исоев, дубора Назаров, пас ба марказ Ислом Зоиров. мансубаи дастаи Истиқлол идома дорад. Шаҳром Сулаймонов, Зоиров дубора вориди ҷаримагоҳ мегардонад ва инҷо таваккал накард бозингари Равшани Зафаробод. Мавлонҷон Исмоилов ва тӯбро зада аз майдон берун мекунад. имконият барои пасдиҳӣ аст. бисёр ҳам зебо бозигузорӣ карда мешавад. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ ва ниҳоят ин ҳолатро бартараф менамояд рақами 2 дастаи Равшани Зафаробод. ин Зуфарҷон Акбаралиев аст, легионери ӯзбекистонии дастаи Равшан. мубориза аст дар канори майдон. дар дастаи Равшани Зафаробод як бора 2 собиқ бозингарони Истиқлол ҳунарнамоӣ мекунанд. чун яке гуфтем, ин Эраҷ Раҷабов аст, муҳофизатгар дигаре Ҷаҳонгир Алиев, футболбози 25 сола ки пас аз як мавсими бисёр бобарор дар дастаи Истиқлол, мавсими 16-17 бозӣ карда буд дар ин даста, пешниҳод мегардад ба ӯ аз ҷониби дастаи Насафи Ӯзбекистон. ва соли 2018 ӯ ба Насаф меравад, аммо
осеби бениҳоят вазнин мебардорад ва умуман то соли 2021 метавон гуфт ки аз футбол барканор гардид. Имкон барои Шервонӣ, Мамадшоев ба тӯб расида натавонист. дар бозии гузашта зидди Равшан Мал Шервонӣ Мамадшоев беҳтарин бозингар дар майдон эътироф гардид. Шервонӣ бисёр ҳам дар ҳолати хуби варзишӣ қарор дорад. бозиҳо дар ҳайати мунтахаби Тоҷикистон ҳам дар сатҳи бениҳоят баланд мегузаронад ва аллакай дар ҳайати асосии мунтахаб ҳам бозӣ карда истодааст. дар бозӣ зидди дастаи Сингапур ки бо ҳисоби 1-0 дастаи Тоҷикистон пирӯзӣ ба даст овард. Маҳз голи пирӯзиоварро Шервонӣ ба самар расонид. ва дар бозӣ зидди Мянма бошад ки бозии аввалин буд дар марҳилаи интихобии ҷоми Осиё 2023. дубл анҷомода буд Шервонӣ Мамадшоев дар дақиқаи 9 ва дар дақиқаи 58 ба задани гол даст ёфт. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад дар маркази майдон зидди Шервонӣ Мамадшоев. ва бояд гуфт ки дар ҳайати истиқлол Ҷаҳонгир Алиев ба дастовардҳои назаррас ноил гаштааст. дар ин замон партоби тӯб анҷом намешавад ва дарвозабон ба ҷое ки тӯбро ба даст бигирад онро бармегардонад. На чандон вазъияти мураккаб буд. Шервонӣ бо пушти пояш тӯбро ирсол мекард. аз ин мавқеъ зери фишори муҳофизатгарон зарба задан хело ҳам мушкил буд, аммо тасмим гирифт ки дар ҳамин вазъият бо як усули бениҳоят зебо зарбаи худро иҷро кунад, аммо муваффақ намегардад. Ҷумаев тӯбро ба дарвозабон ирсол менамояду. бо мушкили зиёд аз нимаи майдони худ бозингарони Равшан ба қисмати рақиб мегузаранд. ин замон зебо бозигузорӣ карда мешавад. пас ба канори рост имконият барои Равшан, аммо каме ақибтар монд дар ҳамин вазъият. Бахтиёр Зарипов дар мубориза бо муҳофизатгари бузургҷустаи дастаи Истиқлол Владислав Касминин ӯ натавонист ки муваффақ мегардад. албатта пешдастӣ кард муҳофизатгари Истиқлол ва нагузошт ки ҳамловари Равшан мавқеъи зарбазаниро пайдо кунад. аз ба канори рости майдон Муҳаммадҷон Раҳимов, гузариши бисёр ҳам зебои Муҳаммадҷон ва қоидаи бозидиро вайрон карда мешавад аз ҷониби Азимҷон Мавлонов. худи Муҳаммадҷон Раҳимов ҳамин партобро анҷом хоҳад дод. ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳ. каме пастар тӯбро ирсол кард Муҳаммадҷон. барои ин ҳам ягон бозингари Истиқлол имконият пайдо накард барои зарбазанӣ. дар инҷо бошад ба пои Ислом Зӯиров зарба зада мешавад аз тарафи бозингари Равшан ва қоидаи бозӣ вайрон мегардад. беён аз ҷаримагоҳ ин ҳолат иттифоқ афтод. барои ин ҳам танҳо зарбаи ҷаримавӣ таъин мешаваду халос. шакидовар зарба ҷониби дарвоза аз ҷониби Ислом Зӯиров, аммо тӯб ба нафар мерасад ки дар девори муҳофизавӣ истода буд. барои ҳам ин ҳолат бенатиҷа ба анҷом мерасад барои Истиқлол. зарбаи кунҷӣ
ارسال توپ به جریمه‌گاه. امکان برای موفقیت دسته استقلال بود این زمان، اما کمی دیر کرد با ضربه زنی خود. نیکیتا چیچرین برای یک ضربه کنجی دیگر. شارون سلیمانов این دفعه توپ رو بلندتر هوا میدهد، از حد بلند، و محمد رحیمов توپ رو در میدان نگاه داشته نتوانست. این موسم رو استقلال از بازی سوپر جامی تاجیکستان آغاز کرد. در یک بازی بسیار حساس، بازی که از لحاظ روحی پس از ناکامی در مرحله گروهی لیگ چمپیون ها برای استقلال مهم بود. ضد خوجند آنها بازی کردند و با حساب 1-0 پیروزی به دست آوردند. پس از آن الکی بازی خود را استقلال در لیگ عالی شروع نمود. از بازی سفری با خطلان در آن مساوی بازی کرد 1-1. پس از آن باز مساوی بود با خوجند، اینچنین حساب 1-1 به قید گرفته شد و بسیاری‌ها بر آن نظر هستند که فوتبالبازان هم پس از اون مرحله پرشدتی گروهی لیگ چمپیون‌های آسیا که بسیار زحمت طلب است و قوای زیاد را بازیگران صرف کردند برای برقرار شدن و مطابق گردیدن با بازی‌های لیگ عالی، با آنها وقت هم لازم می‌شود. از همین لحاظ هم در دو دوره اول آنها مساوی بازی کردند، اما پس از آن پیروزی دست شروع شدند. استقلال رگرتاداد را 3-1 شکست داد و چون که قید کردم روشن ظفرآباد بسیار آسان در دوره گذشته با حساب 0-4 شکست خورد. روشن ظفرآباد باشد در اولین بازی تاریخی لیگ عالی ضد دسته برآمد کرد که در موسم گذشته یک جای در لیگ یکم بازی می‌کردند با رگرتاداد. اینچنین حساب مساوی به قید گرفته شد 2-2. پس آن با حساب کلان در دور دوم آنها از خوجند شکست خوردند 3-0 و در باز آنها نمی‌توانستند که موفق بگردند. در دور سوم هم آنها با حساب 2-0 از کلوب مرکزی ورزش ارتش مغلوب گردیدند. در اینجا قید بازی ویران کرده می‌شود از جانب مولان جان اسماعیلوف ضد اسلام زویرов. کمی دغل بازی کرده شد. اولین پیروزی تاریخی خود را روشن ظفرآباد در لیگ عالی در دور پنجم به قید گرفت. آنها در سفر تا اندازه غیر انتظار با حساب 2-1 استرخشان را شکست دادند و آن غلبه در لیگ عالی تا به حال یگانه باقی میماند. ضربه جریمه‌وی تقریبا 26-27 متر است تا دروازه. شارون سلیمانов و احتم نظرов در نزد توپ ایستاده‌اند. ضربه جانبی دروازه چندان خوفناک نیست. دقیقاً با جای ایستاده دروازه‌بان توپ ارسال می‌شود. علیف خطرناک تو با دروازه‌بان روان می‌شود. رستم سایرف تعقیب کرد اما چون کمی دورتر ایستاده بود برای این نتوانست که به توپ رسد. علی جان تا به حال یعنی تا به دقیقه 15 رقابت یگان حالت ندیدیم که روشن ظفرآباد تو دروازه رقیب نزدیک شده باشد. اصلا خود استقلال هم اونقدر خطرناک هجوم نکرده ایستاده است اما توپ با پورگی در اختیار بازیگرانی دسته شهری دوشنبه است. مولان جان اسماعیلوف از توپ را آغاز می‌دارد.
фаъолтарин бозингар дар ҳайати Равшани Зафаробод дар майдон ин Ҷаҳонгир Алиев аст ки талош карда истодааст ки дар ҳардуи канорҳо муваффақона бозӣ кунад. Хурсанд Мурод Ҷумаев тӯбро пешравон мекунад. идомаи ҳуҷуми Равшан аз канори чапи майдон. бахтиёр Зарипов ҳафтида пояшро меқапад. инҷо коргардон мутаассифона ба мо нишона доданд ҳолати бархурди бозингаронро. дар наворҳои такрорӣ беҳтар хоҳем дид, аммо беқоида вайронкунӣ бозӣ карда дар ин вазъият Никита Чичерин барои ҳам танҳо аут ба қайд гирифта мешаваду халос. бояд гуфт тамошобини азиз ки дар ҳамон вохӯрие ки бо ҳисоби 2-1 дастаи Равшани Зафаробод то ба имрӯз ғалабаи ягонаи худро ба қайд гирифт. ҳардуи голҳои дастаро маъз Бахтиёр Зарипов ба самар расонд. Мамаҷон Раҳимов аз пой меафтад ва довар бозиро манъ мекунад. қоидаи бозиро вайрон кард Ҷаҳонгир Алиев. Шаҳром гузариш аз канори чапи майдон. Ахтам Назаров пас ба марказ. Рустам Соиров бо тӯб дар дохил бар зиёд амал анҷом дод, зеро ки аллакай 2-3 нафарро иҳота карданд. Боз Рустам Соиров тӯбро бармегардонад ба Ахтам Назаров. зарбаи Муҳаммадҷон бенатиҷа. зарба дақиқ нест. Стоите здесь, смотрите, сбрасывай, стоите все, ждите. Бахара, бьё, Ману, Бахара, бьё, тез. Анчар Ахмедов. қоидаи бозиро вайрон мекунад муҳофизатгари Истиқлол Никита Чичерин ва Сайвали Турдиев довар ба ӯ корти зард ҳам нишон медиҳад. пешдастӣ карда дар ин вазъият Зарипов худи Назиршоҳ Ризомов сармураббии Равшан ҳам талаб дошт ки тӯб ба ҳамлавари даста ирсол бигардад ва Манучар Ахмедов ҳамин гуна пас ҳам анҷом дод. аз канори чапи майдон партоби Умед Одинаев. тӯб аз бозингари Равшан аз майдон берун шудааст. барои ин довар чора мекунад ки дарвозабон бояд ки тӯбро бозӣ дарорад. Ятимов, Карматлозода, Ислом Зоиров. рисоли тӯб ба канори чапи майдон. Касминин тадриҷан ба пеш мегузаранд бозингарони мизбон. Соиров имконият меҷӯяд барои пасдиҳӣ. Рустам Соиров дар дохили ҷаримагоҳ аз пой меафтад ва довар ба нуқтаи 11 метра ишора мекунад. Пеналти. дар дақиқаи 20 рақобат мизбонон ҳуқуқи иҷроишии зарбаи ҷаримавии 11 метраро кор мекунанд. бо як усули фиребдиҳанда 2 нафарро пушти сар мекунад Ислом ва дар ҳамин ҳолат Зуфарҷон Акбаралиев ё ин Мағлумҷон Исмоилов буд ки ба қоидаи бозиро вайрон кард. мақсад ҳар ду онҳо дар наздикии Рустам Соиров буданд ва яке аз онҳо қоидаи бозиро вайрон кард. худи Рустам ин зарбаро иҷро хоҳад кард. нафаре ки онро кор кард Рустам Соиров. зарбаи ӯ бисёр осон ва ҳисоби бозӣ кушода мешавад. Рустам Соиров дарвозаи Равшани Зафарободро аз пеналти рахна мекунад. 1-0. тавонест ки голи аввалин бозиро ба ҳадаф расонад. Истиқлол 1, Равшани Зафаробод 0.
бояд гуфт ки Рустам Соиров дар бозии гузашта ҳам ба дарозаи Равшани Зафаробод гол зада буд. Дидоре ки бо ҳисоби 4-0 ба анҷом расид. голи охирини дастаашро ӯ ба қайд гирифт дар дақиқаи 68. имрӯз бошад голи аввалини бозии байни ҳамии Истиқлол ва Равшани Зафарободро. дар ҷоми Осиё миёни бозингарони топ 23 сола ки дар кишвари Ӯзбекистон баргузор гардид ва Тоҷикистон ҳам иштирокчии комилҳуқуқи марҳилаи ниҳоии ин мусобиқа буд. Рустам Соиров даъват карда буд ба он ҳайат, аммо бинобар вайрон кардани тартибу интизоми будубош дар сафар, сармураббии даста Аслиддин Ҳабибуллоев тасмим гирифт ки Рустам Соировро аз ҳуқуқи иштирок дар бозиҳо маҳрум намояд ва барои ҳамин Рустам Соиров айни замон бояд ки акнун исбот кунад дар бозиҳои бошгоҳӣ ки на танҳо арзандаи бозӣ кардан дар ҳайати ҷавонони Тоҷикистон аст, балки дар ҳайати асосии кишвар. Албатта иқтидор ва лаёқати бозингар кифоя аст барои ба ин сатҳ ноил шудан. ягона омиле ки метавонад ба ин бозингар барои муваффақ шудан монеъ шавад, ин албатта ҳамон интизом аст ки барои футболбозони касбӣ яке аз талаботҳои асосиам ба ҳисоб меравад. бояд ки Рустам ин чизро хуб дарк кунаду эҳсос намояд. тубро бои Шаром Сулаймонов аз канори чап, пас ба марказ Шервонӣ, зарбаи Мабадшоев бисёр хавфнок ва туб аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. бисёр имконоти хуб буд барои Истиқлол барои голи дуюмро ба самар расонидан, аммо зарбаи Шервонӣ чандон дақиқ нагардид дар ҳамин вазъият. Бахтиёр Зарипов имконоти зарбазаниро аллакай аз даст дод. Ҷумаев дар умум ин голи севими Рустам Соиров аст дар лигаи олии мавсими кунунӣ. як голи дигар ӯ ба дарвозаи дастаи Регар Тадаз ба самар расонида буд. аз канори чап тубурра буданд бозингарони Равшан, бояд ки васеътар бозӣ кунанд ва барои муайян кардани самти ҳуҷум нақши нимофизагарони марказӣ бениҳоят калон аст, аммо Рустамурод Ҷумаев сари вақт тасмими дуруст гирифта натавонист. дар мавсими гузашта Рустам Соиров дуюмин беҳтарин нишонзан дар лигаи олӣ гардид. ӯ 15 гол ба самар расонид. Манучер Ҷалилов ҳам дастаи ӯ бошад, 19 гол дошт. ҳамин тариқ Рустам Соиров агар ҳамин тартиб бозиҳои худро идома бидиҳад, дур нест он рӯзе ки ӯ дар беҳтарин нишонзанӣ мавсим ҳам шуда тавонад. 15 ва 19, 4 гол камтар аз беҳтарин нишонзанӣ мавсим. Исоев асиё ба канори чап. Шаром Сулаймонов тубро ба дохили ҷаримагоҳ равон мекунад, аммо ин партоби ӯ дақиқ нест. дар осиби гузашта Истиқлол имкон дошт ки мусобиқаҳои имконпазири дохилиро моли худ кунад аз ҳисоби ғалаба, аммо дар ҷоми Тоҷикистон онҳо дар рақобати
асосӣ, яъне финалӣ, онҳо аз дасти Хуҷанд шикаст хӯрданд. ҳисоби 2-0 ба қайд гирифта шуд. вақти аси рақобат мусовӣ хотима ёфт ва дар вақти изофагӣ ё ба истилоҳ экстра тайм хуҷандиҳо тавонистанд ки 2 гол зананд. аммо дар 2 мусобиқаи дигар ки нуфузи баланд доранд, ин лигаи олӣ ва худи суперҷоми Тоҷикистон, дар ҳардуяш ҳам аз Истиқлол даст боло гардид. Раҳимов Алиҷони Караматлозода хуб ҳунарнамоӣ кард. Дар ҳамин ҳолат аз канор ба мавқеи марказ ҳаракат намуд ва тӯбро аз назди пӯи рақиб гирифт. Шаҳром Сулаймонов паси ӯ ба марказ. аз ҳудуди бартараф кардани ҳуҷуми навбатии Истиқлол бозингарони Равшани Зафаробод баромаданд. паси начандон хуб медиҳад Хурсанмурод Ҷумаев ва ҳамсаи худро дар вазъияти мушкил мегузорад. Мабадшоев тӯбро ба ақиб равон мекунанд бозингарони Истиқлол баҳри васетар бозӣ кардан ва аз танги онҳо ниҳоят баромаданд. Алиҷони Караматлозода, Мамаҷон Раҳимов, даста ҷамона муҳофиза карда истодааст Равшан. Ахтамазаров, Муҳаммадҷон Раҳимов, зарбаи Муҳаммадҷон ва ин гӯё ки партоб буд. Дар ҳамин ҳолат нияти ин бозингарро мо нахоҳем фаҳмид, аммо дар умум вазъияти хавфнок буд. Шервони Мабадшоев, Ахтамназаров паси ӯ ба дохили ҷаримагоҳ, аммо тӯбро қабул карда натавонист Мабадшоев. зуд тӯб ба Ҷаҳонгир Алиев ирсол мегардад. Ҷумаев, ду нафар бозингарон дар як ҷо меистанд. интихоби мавқеят аз ҷониби Хурсанмурод Ҷумаев бисёр ҷолиб аст. ин муҳофизатгари марказӣ ба ҷое ки озод шавад, мавқеати озод ҷӯяд, дар назди муҳофизатгари канорӣ истодааст ки бисёр нигаронкунанда аст. чунин гуна ҳунарнамоӣ ба як лаҳза бозиам ман мешавад ба хотири об нӯшидан. ҳарорати ҳаво бениҳоят баланд аст, чун қайд кардам. ва тағйирот дар ҳайати Равшани Зафаробод аз майдон гирифта мешавад. рақами 17 Мавлудҷон Исмоилов аст. ба ҷои ӯ бошад Парвизҷон Деҳқонов ба бозӣ медарояд. футболбоз бо рақами 17 Мавлонҷон Исмоилов аз майдон гирифта шуд ва ба ҷои ӯ бо рақами 10 Парвизҷон Деҳқонов ба майдон баромад. бо сабаби он ки вазъи обу ҳаво бисёр гарм аст, ҳоло 1 дақиқа вақт барои обнӯшӣ барои ҳар ду даста ҷудо карда шуд. ҳозирини гиромӣ, ногуфта навонад ки идомаи рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар ҳафтаи гузашта шурӯъ шуд ва ҳамон тавре ки ба шумо маълум аст, минавасаби ҳайати мунтахаби ҷавонони олимпии то 20 солаи кишварамон дар бозиҳои ҷоми Осиё иштирок карданашон ва инчунин ҳайати мунтахаби асосии кишварамон ки дар марҳилаи сеҳими интихобии ҷоми Осиё иштирок карданд ҳудуди 1 моҳи фурсат барои обнӯшӣ ва он танаффусам ба анҷом мерасад. дастаҳоро ба майдон дигар бора даъват менамояд довари майдон Сайвали Турдиев ва ҳамин тариқ дар зимни танаффус талаб карда аз шогирдони худ Назиршор Изомов ки бештар онҳо ба ҳуҷум гузаранд. дигар ҳоҷати ақибнишинӣ кардан нест, зеро ки онҳо аллакай ба дарвозаи худ гол сар доданд.
Парасо. Як моҳ дар Лигаи Олии Мамлакат таваққуф буд аз сабаби иштироки Мунтахаби Осиёи Тоҷикистон дар бозиҳои интихобии Ҷомеи Осиё 2023 ва инчунин иштироки дастаи ҷавонони то 23 солаи Тоҷикистон дар марҳилаи ниҳоии Ҷомеи Осиё. Рамин Расо як моҳ дастаҳо таваққуф карда буданду бештар аз бозингарони Истиқлол шомили ҳайати Мунтахаби Тоҷикистон буданд. Тамринҳои худро даста дар ин фурсат ё бидуни албатта бидуни бозингароне ки шомили Мунтахаби Тоҷикистон гарданд барпо мекарданд бо иштироки легионерҳо, бо иштироки бозингарони болоёқати ҳайати ҷавонон ва як моҳа танаффус он қадар ба суди равшани Зафаробод набудааст. Албатта фаҳмо аст ки ду давр пайҳамон ҳозири яке аз муддаёни асосии ғалаба дар ин мавсим бозӣ карда истоданд Истиқлол, аммо ҳисобе ки дар бозии гузашта вақт гирифта шуд хеле ҳам калон аст. 4-0. Дастае ки даъво дорад ки дар Лигаи Олӣ боқӣ монад набояд бо чунин ҳисобҳои калон мағлуб гардад. ҳадди аққал бояд ки бозиашон як расм, як шакли муайяне ҳам дошта бошад дар майдон. Ахтамазаров тӯбро ба Ислом Зоиров мегузорад. Назаров он тартибе ки интихоб мекунад Виталий Левченко барои ҷобаҷогузории бозингарон бисёр ҷолиб аст. Дақиқан ин 3-3-2 аст. аслан дар майдон 5 муҳофизатгар бозӣ карда истодааст, 3 муҳофизатгарони марказӣ ва 2 канориҳо. аммо зимни ҳуҷум онҳо бо ҳамон шакле ки ман қайд кардам 3-3-2 ҷой мегиранд. аз мин ду ҳамлаварони марказӣ Шервони Мабадшев ва Рустам Соиров. Шервони каме ақибтар бозӣ карда истодааст, Рустам бошад пештар ва дар бозисозӣ бошад Сулаймонов, Зоиров ва Муҳаммадҷон Раимов. бисёр нақши калон доранд. Раҷабов ирсоли ӯ ба пеш, аммо дар ҳолати новозӣ истодааст Зуфарҷон Акбаралиев. Исоев Муҳаммадҷон Раҳимов дар мавқеи муҳофизатгари такягоҳӣ бозӣ карда истодааст. бозингари ӯзбекистони дастаи Истиқлол Муҳаммад Исоев, Шарон Сулаймонов паси ӯ ба канори чап. Ахтам Назаров тӯбро ҳаво медиҳад ба ҷаримагоҳ, бисёр мувофиқ аст. Шервонӣ аз ҳад дур тӯбро сар медиҳад. Ҷоҳонгир Алиев Бахтиёр Зарипов паси ӯ ҳам албатта маълум буд ки хуб аст, аммо сари вақт бозингарони дигари Истиқлол ба ақиб баргаштанд, аз ҷумла Муҳаммад Исоев ва вазъиятро бартараф карданд. Нагузоштанд ки Деҳқонов ба осонӣ тӯбро қабул кунад. Ҷоҳонгир Алиев Алиҷони Кароматлозода тӯбро пешраво мекунад Владислав Касминин.
توپ در اختیار بازیگر استقلال باقی ماند. برای این داور با بازی دخالت نکرد. مبادشویف Samrod, mahkam. Anu Sirato. شهرام رستم سویرف هم با پا برنخسته است. اینجا خود بازی دیو واقعا ویران گردید از جانب بهروز دوستمرادوف. برای این هم فوتبالدان استقلال از جمله علیجان کرامتالله زاده توپ را از میدان بیرون میکند تا که طیبون اجازت بگیرند برای در آمدن با میدان و از نظر گذراندن وضعی رستم سویرف. دهقانوف توپ رو برمیگرداند و اختیار بازیگران استقلال. رستم سویرف Сразу на, ничего не зори, ба наранох, гантенох. Брорет потому. ахмедов جهانگیر علیف توپ رو از دست می‌دهد. در مبارزه با محمد سویف بودو. اسلام زایر فرسالی و با جریمه‌گاه رستم ضربه میزند در این وضعیت. اما وقتی دو بازی به خیر گرفته می‌شود. ظریفов توپ رو با پرویز دهقانov می‌گذارد. لازم است که بیشتر با هجوم گذارند بازیگران روشن ظفرآباد، گرچند که مشکل هم باشد اما باید کوشش کنند. Чичерин персоли ба камерости майдон. Мамаҷон Раҳимов аз канори рости майдон. Ирсоли ӯ ба ҷаримагоҳ. Аҳтам Назаров аз канори муқобил тӯбро қабул мекунад. Шаром Сулаймонов ба иштибор дод дар ҳамин вазъият Владислав Касминин. Шаҳром Ислом Зоиров. Зарбаи Ислом аз масофаи дур, аммо зарбааш дақиқ нест. Манчир Ахмедов аз худ талаб дорад ҳавасагонашро барои кушода шудан. Алиҷон ишора карда истааст ки касе озод нест. Бахтиёр Зарипов бисёр мавқеи қулайро ишғол мекунад ки байни ду бозигарони Истиқлоли Сода ҳардашонро як бора банд менамояд. Аҳтам Назаров инҷо ба гумонам ки ба дағалӣ ҳам роҳ дод. برای هم کارهای فعالیتی انجام داده است. داوربو اصلا از جانب هر دوی طرف ها نفهمی بود. بگویم که یکم بازیگر روشن ظفرآباد یا به تنیو رسیده است با دست یا ولایت دیگر رخ داد که به خشم آورد کاپیتان استقلال را نظیم جان مولانов بود در کنار که یک نیزوی خوردککی داشتن بین همونها. رستم یتیمov زیر فشار است.
محمد رحیمов аз канори рост. دقیقه 41 رقابت است. پرتاب توپ با جریمه گل بسیار خوب از رستم سویرов. رحیمов پس داخل جریمه گل امکانیت برای بازیگران استقلال اما از رفت می‌گردد. رستم یتیمов تا به امروز رستم یتیمов در لیگ اولی همگی 3 گل سر داده است. البته این نشان از همه کم است در لیگ اولی، اما باید گفت که استقلال تنها 4 بازی گذرانده است و یک دسته است که واقعا شماره گل های سر داده‌اش از همه کم است. این خطانی باختر است که در 8 رقابت دروازه این دسته همگی 4 مرتبه رخ نشده است و خلاص. نظرف احتم نظرف بگوید که احتم نظرف بیشتر در مرکز میدان بازی سازی دارد، یعنی که منصوبه ها با او شروع میشوند. بسیار فعال است در میدان، خصوصا در نیمه میدان رقیب. از پای میافتد شهرام سلیمانوف، قاعده بازی دیوایران شد. بهروز دوستمرادوف پای رقیب را پخش کرد. لحظه بسیار جالب بود. اسلام زویروف از آبی دروازه‌بان نوشین ظفرآباد کمی نوشید. داشته که داور ضربه جریمه‌وی ارسال توپ با جریمه گاه ضربه محمد رحیمов اجرا میکند. این دفعه هم ضربه‌شان دقیق نیست اما بسیار به گلزنی نزدیک بودند بازیگران استقلال. خالی موند محمد جان، کسی او را در این حالت نظارت نکرد. مولانов قدم بازی رو میشود. پرتاب توپ با جریمه‌گاه. این تنها مانند بود به کوشش ضربه زنی، ضربه هم نبود نهایت. دقیقه آخرین وقت است نیمه اولی رقابت. با نظر داشتی توقف برای آبنوشی داور اساس دارد برای اضافه کردن یک چند دقیقه دیگر. سویرов پسیو با کنار احتم نظرف رو از حد بلند و هوا می‌زند. باید گفت که یکی از بازیگران استقلال فردا جشن مولود دارد. این شهرام سلیمانوف است. برای من از فرصت استفاده برده برای چند زمان من گفته ایستادم، زیرا که احتمال است که در تنفس او را عوض کند ویتالی لفچنکو و یا خود یک چند نفر بازیگران در میدان عوض نماید. سرمربی دسته برای این وقتی که در میدان هم هست ما او را تبریک میکنیم. شاید که به مناسبت زود روزی که فردا جشن میگیرد امروز شهرام گل هم زده تمام. همگی یک دقیقه زمان میگردد به وقت سینمای اول.
Jaha, 16 mari Jaha. Moses хорош Jaha. Марис Кафота нигоҳ. офсайд нест Шервони Мамадшоев. Зарбаи ҷониби дарвоза. Ин зарбаро бармегардонад Муҳриддин Ахмедов. ҳамон як дақиқа иловагиро бозингарони Истиқлол дар ҳуҷум сипарӣ мекунанд. як сухани дағал ҳам гуфт Рустам Соиров ба бозингари Равшани Зафаробод. Барои чӣ Сайвалии Турдиев инҷо корти зард нишона медиҳад, барои ман нофаҳмо аст. Барои чунин гуна суханҳои дурушту дағал ба таври ҳатмӣ бояд ки Фулвулз муҷозот бигирад. аммо зард аз ҷониби довари асосии рақобат барои ман нофаҳмо боқӣ мемонад. با حساب 1-0 قسمی اولی رقابت به انجام میرسد. گل یگانه را رستم سویرف از ضربه جریمه‌ای پنالتی به ثمر رسانید. کمی تنفس تماشا ببینید ارجمند. بعدا برمیگردیم به ورزشگاه مرکزی شهر ایسار و گزارش خود را ادامه دهیم. Stop.